хабарҳои ҷолибу шуниданӣ аз таҳввулоти Тоҷикистон, Россия ва ҷаҳон дар барномаи иттилоотии хабар. Ҳамарӯза бо пахши мустақим аз студияи марказии радиои Муҳоҷир. Дархост, пешниҳод ва ё иттилоъе доред? Пас метавонед бо мо давоми 24 соат бо шумораи 8967 111 56 46 дар тамос бошед. Радиои Муҳоҷир, бигзор то бигӯяд. салом шунавандагони азиз, шарҳи мухтасари хабарҳои рӯзро мустақиман аз студияи марказии радиои Муҳоҷир мешунавед. тавре дар нашрҳои пешини бахши хабарӣ иттилоъ дода будем, дар шаҳри Саратови Федератсияи Русия як ҷавондухтари ноболиғи шаҳрванди Тоҷикистонро ки бо далоили ахлоқӣ аз он ном намебарем, мавриди таҷовузи як шахси озаритабури шаҳрванди Русия гардида буд. Гуфта мешавад, ки шахси гумонбар дар ду ҳолат нисбати духтари ноболиғи тоҷик таҷовузро раво дидааст, ки бино ба гуфтаи ҳимоятгари ҷабрдида, ҳолати аввали ҷиноят дар ноҳияи Фрунзе ва ҳолати дуюм дар ноҳияи Заводская шаҳри Саратов сурат гирифтааст. Шарҳи ҳодиса чунин аст, ки шахси гумонбар, ки шаҳрванди озаритабури Русия собиқ корманди полис буда ва тибқи иттилоъе ки дар вақти таҳияи гузориш ба мо расид, дар айни замон ин гумонбари ҷиноят бо омода намудани ҳуҷҷатҳои муҳоҷирон машғул будааст. Дар ҳолати аввал ҷавобгар ҷабрдидаро ки ноболиғ аст мавриди таҷовузи ҷинсӣ қарор дода таҳдид намудааст, ки ба касе дар ин хусус лаб накушояд. Дар мавриди дуюми содиршавии ҷиноят, ҷавобгар боз амалҳои нопоки худро дар нисбати ҷавондухтари ноболиғ раво мебинад, ки ин дафъа косаи сабри ҷабрдида лабрез мегардад. Айни замон аз ҳуқуқи ҷабрдида ҳимоятгар ё худ адвокат Ринат Селекаев ҳимоят мекунад. дар ин зимн ҳимоятгар зимни суҳбат бо мо тариқи телефонӣ иброз дошт, ки вобаста ба ҳар ду ҳолати ҷиноят, ки дар алоҳидагӣ дар ду ноҳия сурат гирифтааст, ду адад парвандаи ҷудогонаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишот идома дорад. ҳамчунин ба гуфтаи ҳимоятгар ташхиси тиббии додгоҳӣ ҳолати аввали содиршавии ҷинояти таҷовуз ба номузро тасдиқ кардааст. То есть в качестве подозреваемого кто-либо там пока не указан. Указано по факту преступления. Возбуждено 2 уголовных дела по 2 эпизодам, которые произошли в Фрунзенском районе города Саратова и в Заводском районе города Саратова. В связи с недостаточностью, так скажем, доказательств, и в связи с тем, что девочка обратилась гораздо позднее, допустим, по первому эпизоду по Фрунзенскому району оно как бы в одно время произошло, вот там прошло достаточное количество времени, а по второму эпизоду она не ориентируется в городе Саратове, не может указать как бы точно адрес квартиры, где было совершено преступление. Пока не может. Мы занимаемся этим вопросом, ищем. В настоящий момент. бино ба иттилои ахире ки мо аз ҳуқуқшинос ё худ адвокати духтари ҷабрдидаи тоҷик дарёфт кардем, айни замон оид ба ҳодисаи мазкур аз тарафи мақомоти тафтишотии ноҳияи Заводская вилояти Саратови Русия бо аломати моддаи 131 қисми 3 банди А-и кодекси ҷиноятии Русия, яъне таҷовузи шахси ноболиғ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. ёдовар мешавем, ки тафтишоти пешакии ин қазия анқариб 2 моҳ тӯл кашид. Уголовное дело, потому что заявление, видимо, вызывало сомнение своей, так скажем, достоверности, то есть сам факт этого совершения преступления. Поэтому, в соответствии с процессуальным кодексом, велась проверка данного заявления. Неоднократно данная проверка продлевалась. Мы давали в ходе данной проверки дополнительные показания. Мы в ходе проверки самостоятельно, я провел работу, тоже ездили по местам, восстанавливали события. Девочка после того, как отошла от шока, начала вспоминать детали событий. И по этим деталям мы проехались по территории, выявили обстоятельства, дали подробные показания следователю до мельчайших подробностей. Я хочу отметить, что у девочки хорошая память. Без бумаги она фактически повторила все события, практически слово в слово. То есть при надуманности или каком-то, так скажем, фальсификации данные невозможно. Подробно все рассказала. Соответственно, все эти показания теперь будут... хабарро идома медиҳем.
тавре модари ин ҷавон духтари ҷабридидаи тоҷик дар суҳбатҳои қаблӣ ба радиои Моҷир иброз дошта буд. Дар рӯзҳои аввали ҳодиса баҳри кӯмак ба раиси ҷамъияти дӯстии тоҷикони шаҳри Саратов муроҷиат кардааст. аммо раиси ҷамъияти тоҷикони ин шаҳр ки аз он Истадход Саломова ном бурда мешавад ба ин зани ҷабридида иброз доштааст ки вобаста ба воқеа ба амал омада кӯмаке кардан наметавонад. ҳамин тавр раиси ҷамъияти тоҷикони шаҳри Саратов ба ин ҳодисаи нанговар чашм пӯшида ҳатто аз ҷараёни воқеа сафорати Тоҷикистон ва ё консулгарии Тоҷикистонро дар ҷараён нагузоштааст. ин навбат мо аз Истадхон Саломова раиси ҷамъияти тоҷикони шаҳри Саратови Русия суол кардем ки оё баъд аз оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ фикрашон дар нисбати духтари ҷабридидаи тоҷик тағйир кардааст. алло, салом алейкум. алло, салом алейкум. шумо апа Истадхон Саломова? мо аз радиои Моҷир занг мезанем аз Москав. вобаста ба ҳамун қазияи духтараки таҷовуз шуда, ҳангоми ҳамун суҳбати қаблӣ шумо аз манфиати шахси гумонбар ҳимоят намуда будед дар баробари духтараки тоҷикӣ ки мисол дар ин ҳодиса ҷабр дидааст. оё баъд аз оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ фикри шумо тағйир кард? Нет, man dodam, man peş mufattiş raftam. Он духтарда hiç хел уголовное дело am кушода генистан, hiç киваям на карда. Неданам, короче, он корда кушнетам. Мана просто илтимос кардам ки рафта бинед, а мы коро тугрияй. Мана номер муфаттиша додам, пеш муфаттиш рафтам. Hiç хел духтар махбусам нашида. Hiç киваям вай на карда. В настоящий момент дело возбуждено по факту заявления, соответственно, то есть в качестве подозреваемого кто-либо там пока не указан. Вот. қазовати гуфтаҳои раиси ҷамъияти тоҷиконро ба салоҳияти худи шунаванда мегузорем. модари духтари ноболиғи ҷабридида бошад аз ояндаи духтараш нигарон шуда талаби муҷозоти шахси муҷримро дорад. ӯ ҳамзамон дар тамоси телефонӣ ба мо баён дошт ки аз рӯзи оғоз шудани парвандаи ҷиноятӣ гурӯҳе аз муҳоҷирони тоҷик ба ӯ занг зада ҳатто таҳдид низ карданд ки агар шахси гумонбар ба зиндон равона гардад пас баргардонидани пул ва ҳуҷҷатҳояшро аз модари ҷабридида талаб мекунанд. чун нафари гумонбар ба қавли модари ҷабридида дар тахт кардани ҳуҷҷатнигории муҳоҷирон ки миёнарав ё ба истилоҳи русӣ пасренник мебошад. ки барои ҳуҷҷат кардан ба ҳамин Озербойҷон пул дода буданд, документашон супурда буданд, лекин аз сабаби ки вай на ҳуҷҷаташон кару пулашон боз нагардон, ҳамашон бар ман таҳдид каросиян, фишор каросиян ки бояд ки ҳамин пулҳоя ман ёфта тия. барои ки бар вай ҳозир делои ҷиноятӣ кушода шудагӣ, агар вай ҳабс кунанд мо пуломои бозгардон наметавонем. барои ҳамин пула шумо тиед гуфта бар ман таҳдид каросиян, фишор каросиян, то ҳатто аз Тоҷикистон ҳам занг задосиян ки пулои мо. шумо қазияи духтари ноболиғи тоҷикро ки дар шаҳри Саратови Федератсияи Русия мавриди таҷовуз қарор гирифтааст шунидед ва ин аввалин гузориш аз ин қазияи нанговар нест. хотиррасон мекунем ки радиои Моҷир аввалин шуда аз ин қазия гузориш дода буд ва дар оянда мавзӯъро низ пайгирӣ хоҳад кард. кӯшишҳои мо барои дастрас намудани нуқтаи назари консулгарии Тоҷикистон дар Уфа ки аз рӯи табиат ба шаҳри Саратов низ хидмат мерасонанд ва ҳамчунон ба намояндагии хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар Русия бенатиҷа анҷомид. В заводском районе города Саратова. В связи с недостаточностью, так скажем, доказательств, и в связи с тем, что девочка обратилась... В настоящий момент дело возбуждено по факту. барномаи иттилоотии хабарро идома медиҳем. кормандони департаменти ҳолатҳои фавқулоддаи Қазоқистон дар шоҳрои вилояти Костанай 40 нафар мусофирони як автобусро ки шаҳрвандони Тоҷикистон буданд аз сарди наҷот доданд. тавре маркази матбуотии департаменти ҳолатҳои фавқулоддаи вилояти Костанай ҷумҳурии Қазоқистон хабар медиҳад автобуси мусофирбар ки аз шаҳри Екатеринбурги Русия ба самти Тоҷикистон ҳаракат менамуд дар шоҳрои Костанай 21 ноябр тахминан соати 11:45 дар ҳудуди ноҳияи Малинай дар дурии 15 километр аз деҳаи Тобол аз кор
монда мусофирони автобус ки аз сардии ҳаво ранҷ мебурданд ба ёрӣ ниёз доштанд. гуфта мешавад ки дар автобуси мазкур 40 нафар мусофир аз Тоҷикистон ва 2 ронанда аз Қозоқистон қарор доштанд. таъкид мегардад ки дар ҳамкории якҷоягии департаменти ҳолатҳои фавқулода ва департаменти пулиси шаҳри Лесаковск ва ноҳияи Малинаи вилояти Костанаи Қозоқистон мусофирони автобус аз сардии ҳаво наҷот дода шуда ба онҳо ёрии аввалияи тиббӣ расонида шудааст. дар давом мақомоти наҷотдиҳӣ ва пулиси вилояти Костанаи Қозоқистон мусофирони тоҷикро дар бинои хобгоҳи коллеҷи техникии Лисаволск бо ҷои хоб ва хӯроки гарм таъмин намуданд. ёдовар мешавем ки давоми ҳафтаи охир ин дуюмин ҳолати дар сардии ҳаво вайрон шудани автобусҳои мусофирбарии Русия Тоҷикистон ки дар онҳо маъмулан муҳоҷирони меҳнатӣ қарор доранд дар ҳудуди Қозоқистон аз кор мемонад. ба ҳамин монанд низ шаби 20 ноябр дар ҳудуди вилояти Павлодари Қозоқистон автобуси мусофирбар бо 43 тан аз шаҳрвандони Тоҷикистон дар сардии ҳаво дар нима роҳ монда буд ки пулиси вилояти Павлодар зуд ба онҳо дастраси пайдо намуда. ёдовар мешавем ки давоми ҳафтаи охир ин дуюмин ҳолати дар сардии ҳаво вайрон шудани автобусҳои мусофирбарии Русия Тоҷикистон ки дар онҳо маъмулан муҳоҷирони меҳнатӣ қарор доранд дар ҳудуди Қозоқистон аз кор мемонанд. ба ҳамин монанд низ шаби 20 ноябр дар ҳудуди вилояти Павлодари Қозоқистон автобуси мусофирбар бо 43 тан аз шаҳрвандони Тоҷикистон дар сардии ҳаво дар нима роҳ монда буд ки пулиси вилояти Павлодар зуд ба онҳо дастраси пайдо намуда мусофирони тоҷикро бо ҷои хоб ва хӯроки гарм таъмин карданд. шахсони огоҳ шумораи ҷабрдидагонро наздики 200 нафар мегӯянд, вале дар парванда бошад шикояти 34 нафар дарҷ гардидааст. ҷабрдидагон мегӯянд ки яке аз сабабҳои асосии боварияшон ба ин ширкат доштани иҷозатномаи хадамоти муҳоҷират мебошад, вале маълум нест ки ширкати гардона чӣ гуна ва дар чӣ шароите иҷозатномаи хадамоти муҳоҷиратро дастрас намудааст. ҳамчунин маоши ваъдагие ки кормандони ин ширкат ба муроҷиаткунандагон гуфтаанд зиёда аз 90 евро ва ҷои хобу хӯроки бепулро гӯё дар бар мегирифтааст ки дар ҳар сурат муҳоҷирони меҳнатии тоҷик чунин шароити корро авлотар аз Русия медонанд. дар бозпас гирифтани маблағи ҷабрдидагон низ на ҳама муваффақ шуданд ва агар касе ҳам маблағи додаашро бозпас гирифтааст қисми ками онро дарёфт намудааст. директори ширкати гардона ки шаҳрванди ҷумҳурии чех мебошад аз ҷониби мақомоти интизомии Тоҷикистон дар ҷустуҷӯи байналмилалӣ қарор додааст. дар охири нашри хабарӣ шуморо бо вазъи боду ҳаво барои пагоҳ 22 ноябр ошно месозем. ҳаво дар шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои атрофи он пагоҳ тағйирёбанда буда дар баъзе аз қисматҳо бегоҳӣ барф меборад. дар ин рӯз ҳарорати ҳаво 4-6, шабона 3 дараҷа гарм мешавад. дар Москав пагоҳ рӯзона 6-8 дараҷа, шабона 5 дараҷа хунук мешавад. дар Санкт-Петербург рӯзона 6, шабона то 5 дараҷа хунук мешавад. дар Екатеринбург рӯзона бориши барф пешгӯӣ мешавад. хунукии ҳаво то 8 дараҷа, шабона бошад то 10 дараҷа мерасад. дар шаҳри Уфа низ мисли Екатеринбург пагоҳ барф меборад ва ҳарорати ҳаво рӯзона 12, шабона 9 дараҷа хунукиро дар бар мегирад. дар Красноярск ҳамчунин рӯзу шаб бориши барф пешгӯӣ мешавад. рӯзона ҳарорати ҳаво хунукӣ то 18, шабона бошад то 16 дараҷаро фаро мегирад. ҳавои Краснодар бошад пагоҳ аз вазъи ҳавои дигар шаҳрҳо каме фарқ мекунад. боришо дар назар нест. рӯзона ҳаво офтобӣ буда ҳарорат 8, шабона 5 дараҷа гуфта мешавад. вазъи ҳама боду ҳаворо ба шумо мехоҳонем. нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарро аз студияи марказии радиои Муҳоҷир шунидед. бо мо буданро фаромӯш насозед.